Ассалому алейкум дӯстони азиз. Хуш омадед ҳамаи шумо ба канали мо. Чӣ хеле ки мебинед дӯстони азиз, имрӯз ман ба қароре омадам. Хостам ки як намуд ширинӣ барои завтрак, барои наҳорӣ омода кунам. Ана ҳамин гуна вафли панкейк гӯемам мешавад. Ана ба мо ана ҳамин маҳсулотҳо лозим шуд. Якта шедрая лето, сметана, ана нестле барои болояш, инро об мекунем, 3 тухм, баъд орд. Ин ҳамаш на глас меандозам дӯстони азиз. Орда шумо дар раванди видеои ман мебинед ки чӣ хел мешавад хамир, чӣ қадар сахт ё ин ки мулоим мешавад ва баъдан камтар разрехитил меандозем. Ана дӯстони азиз, ман мехостам гӯям ки ман инчунин корманди давлат ташкилоти ғайридавлатӣ ҳастам, международная организация. Ба ғайр аз он боз ман ҳаракат мекунам ки барои оилаи худам, барои хонаводаи худамон ягон намуд хӯрокҳои болаззат пазам, шириниҳо пазам. Ҳаракат мекунам ки ягон навори ҷолиб баҳри шумо, обуначиҳои ман омода кунам. Барои дастгирии ҳар яки шумо миннатдорам дӯстони азиз. Ба он обуначиҳои ман ки нав обуна шудагӣ ҳастанд, ба канали ман раҳматҳои калон мегӯям. Барои дастгириятон ташаккур дӯстони азиз. Аз шумо хоҳиш мекардам ки маро дастгирӣ кунед, подписчиконам зиёд шаванд. Ҳамаи шумо ба раҳмати калон дӯстон. Ва ба шумо як навор омода кардам ва мехоҳам ки онро тамошо кунед, фикрҳои худатонро нависед. Ягон фикратон бошад, дар комментария гузоред, ман ҳатман онро хонда ба шумо ҷавоб медиҳам. Ба шумо тамошои хуб дӯстон. Ана дӯстони азиз, 3 тухмро мулоим мекунем, ана хел об мешавад ва баъдан ман шакарнею аз ҷои шакар сахарная пудра истифода бурдам. Камтарак 1 пиёла пурнею, хай камтар гӯем меандозем. Баъд шедрая летая нимаша, 200 граммаша, ба фикрам дар он шедрая лета 200 грамм бошад, нимаша да, ба фикрам 100-150 ҳамин қадар граммаша дар микроволновка об кардему онро меандозем дӯстони азиз. Боз хушрӯ об мекунем. Ана 3 чизро, яъне тухм, сахарная пудра ва баъдан шедрая летаро об карда меандозем. Баъд кам ордро андохта дӯстони азиз, дар раванди анамин андохтани ордамон 1 қошуқча разрехитил меандозем. Баъд хушрӯ онро омехта карда пухтанашро оғоз мекунем. Дӯстони азиз, бахшиш, ман сметана нагуфтам. 1 қуттии сметана, нимашро омехта мекунем ҳатман. Ана ҳозир бошад, ордро кам андохта, онро низ хушрӯ омехта мекунем якҷоя. Баъд ба шумо нишон медиҳам ки хамири мо чӣ қадар ғафс шудааст. Пешакӣ бошад, ман вафелницаро монда, дарунашро равған карда, гарм карда истодаам дӯстони азиз, то ин ки тайёр шавад, гарм шавад ва пухтанашро дарав оғоз мекунем. كلام عيني في الغرام أحلى من الأغاني، من كلمتين من سلام ببقى حد تاني لما يميل ана дӯстони азиз, бинед хамири мо анам хел мешавад. ҳама маҳсулотро аллакай омехта кардагӣ ҳастем, бояд сӯюқ анам хел хушрӯ бошад. Ана баъдан вафли тайёр кардаи мо ҳатман ба мазза мешавад. анам хел вафелницаи мо хуб ака гарм мешавад.
ва баъдан камтар гирифта хел омода мекунем. Дӯстони азиз, вафлницаи ман хел аст ки худаш камтарак бӯи хамири пухтагӣ мебарорад. Ман аллакай мефаҳмам ки вай пухтагӣ аст ва вақте ки мо ҳамин вафлиро мепазем, мо бояд тез болояшро кушода набинем. Дӯстони азиз, аз он сабабе ки хамири мо мулоим шуда борикак мешавад. Аз ҳамон вақте ки бӯяш мебарояд, мо ҳатман бояд фаҳмем ки вай пухтагӣ аст. баъдан мефаҳмем ки бамазза мешавад. Ин як совет, як маслиҳати духтаронаи ман. Ҳангоми пухтани вафли, даҳани вафлницаро бояд тез кушодан лозим нест. روحي معاه وفي جماله ضيع دمع في سحر الحياة حسن ана духтарои азиз, анами хел омода мешавад. пенкейк ё ин ки вафлиҳои мо аллакай омода шудааст. Ман ҳозир гирифта мондам камтар хунук шавад, баъд алоҳида тарелкаова гузаронда онро боз фасон мекунам. Дар болояш сахарная пудра ва ҳамон шоколади Nestle ки дар аввали влогам нишон додагӣ будам. Дӯстони азиз, онро дар микроволновка гарм мекунем ва баъдан анам хел ороиш медиҳем. шумо хоҳед дар гирдаш ягон мева монед. Ман банан мондам. Шумо метавонед кадом мевае ки дар хона дошта бошед ҳамонро истифода баред. Дӯстони азиз, ин буд як влогчаи мо. ман ҳаракат кардам ки як завтраки болаззат барои хонаи худ, барои шавҳарам омода кунам. барои дастгирии ҳар як шумо боз як бор раҳмат. Дӯстони азиз, ҳатман лайк гузоштанро фаромӯш накунед. комментария гузоштанро фаромӯш накунед. умедворам ки комментариҳои хуб мегузоред, барои он ки мо дӯстони азиз ҳаракат мекунем ки баҳри шумо ягон чизи хуб навор гирем, барои шумо ягон чизи нағз нишон диҳем. албатта ки умед дорам ки подписчикони мо боз зиёд мешавад, канали ман ба шумо маъқул мешавад. умед дорам ки он видеоҳои маро тамошо мекунед. ман ба дигар давлатҳо низ сафар мекунам, корманд ҳастам ва инчунин манам хел харидорӣ мекунам. барои хонаи худ диққати ҷиддӣ медиҳам. Дӯстони азиз, ҳар он чизе ки нав мехарам ба обуначиҳои худам нишон медиҳам ва умедворам ки ба шумо низ писанд меояд. раҳмати калон барои ҳар яки шумо. То влогҳои дигар, дар амони худо бимонед.